бародармон Ҳабибу Комрон Самадович соли таваллудиш 2002 бародарои азиз, ҷои кору фаъолиятиш шаҳри Москва, метро Домодедово ки аз моҳи май бародарои азиз бародармон Ҳабибу Комрон Самадович бедарак аст. аз ҳар яке шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, аз шахсоне ки дар сайтҳо канал доред, чӣ дар Инстаграм, дар Ютуб, дар имо ва дар тамоми сайтҳои худ бародарои азиз видеоро паҳн бикунед. муддати 4 моҳ мешавад ки падару модари ин бародар, падару модари Комронҷон ва акаву додарои ишон мақсад дар кофтукоби ҳамин додарак ки соли таваллудшон 2002 ҳаст, дар кофтукоби ишон ҳастанд, вале ҳеҷ хати хабар нест. гумонҳо бисёр аст бародари азиз. шояд албатта ҳар яке шумо медонед ки шояд ҳамин худи додаракмон Комрон имрӯз садои моро мешнавад ва нисбати падару модари худ беаҳмият шидагӣ ҳастай, шояд аз паси ягон зани урус рафта бошад бигем ба вай гумонҳо. бародар Комрон аз ҳама неъмати бузург барои инсон ин падару модар аст, ки вақте ки инсон падару модар дорад, агар чанде фақир бошад, вале бойтарини шахс дар рӯи дунё иншоалло ба ҳисоб меравад. зеро беҳтарин неъмат, беҳтарин ганҷ дар инсон падару модар аст. ҳастанд бародарое ки ба хотири зан, ба хотири ҳатто занҳои урус бубинем ки дини худро аз даст доданд. не ин ки падару модар, дини худро, ки аз дин рӯй гардонданд. аз шумо азизони дил хоҳиш карда мешавад ки видеоро дар сайтҳои иҷтимоӣ дар ҳама ҷо паҳн бикунед, дар ҳар гуна сайте ки дорен ва рақамҳои бародармон, бародари ҳамин Комрон рақамҳошонро иншоалло мегузорем. ҳар як нафаре ки иншоалло як хабари андаке ки агар ки дошта боша, дар гӯшуш расида боша ва ё ки дида боша бародари азиз, илтимос карда мешавад ки ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва падару модари ҳамин шахса, акаву додари ҳамин шахса аз ҳамин мушкилӣ иншоалло бираҳонем бо фазли карами Аллоҳи меҳрубон. хуб бародари азиз ва гироми қадр, бозам як борига таъкид мекунем ки ҷои кору фаъолияти бародармон Ҳабибу Комрон Самадович шаҳри Москва дар метро Домодедово кор мекардиянд ки аз моҳи май исубос тамоман бедарак шудагиянд. бозам мегем гумонҳо бисёр аст. баъзеҳо мегӯянд шояд ки мақсад дастгир шуда боша аз тарафи полиси Росия, ё ин ки мақсад аз паси ягон зан рафта боша ки имрӯз падару модарро фаромӯш карда боша, нисбати падару модар беаҳмият шуда боша. пас бародари азиз, аз ҳар яке шумо бозам мегем эҳтиромона хоҳиш мекунем ки видеоро паҳн бикунем, то ин ки ҳамин додараки азизмон ёфт бишавад. худованд ёру мададгоратон боша. шумо будем дар шабакаи Ҳанафӣ ТВ.